носир носиров ва меҳри туганова ки 15 соли пеш издивоҷ карданд аз сухан гуфтан маҳрум ҳастанд, аммо бо имову ишора дар ҳар иду ҷашн ҳамдигарро табрик мегӯянд. онҳо низ мисли дигар хонаводаҳо гоҳо бо ҳам ҷанг мешаванд, аммо ба фарқ аз дигарон садои эшоқро касе намешунавад. баъд аз як рӯзи дигар дар тоҷикистон рӯзи модарон яъне рӯзи 8 март таҷлил карда мешавад. носир носиров мехоҳад ҳамсари худашро ба ин рӯз табрик гӯяд. рӯзи 8 март ман айкор маош гирифтам, маоши нағд. ман мехоҳам ба ту мошинаи дарздӯзӣ тӯҳфа кунам. рӯзи 8 март табрик муборак. хушбахт бошӣ. ҳамсарша мисол ба ҳамин хушбахтӣ табрик кардак мошина аку дами 8 март ба иди 8 март модарон ба ин кас мошинка табрик падарка карда ки рӯзгори хонаро мисол як камбуди хона я чизи хонара ба ҳамин мошинка пеш барад. Я мисол либоси хича медӯзад, я либоси манро медӯзад. Гуфтам хел табрик кардак ба ин кас мошинка. ин оила дар хобгоҳи кару гунгҳо воқеъ дар кӯчаи раҳмон набиеви шаҳри душанбе умр ба сар бурда як писари 13-сола бо номи меҳроншоҳ дорад. меҳроншоҳ комилан солим аст ва ҳамарӯза ба дарс меравад. меҳранишо вақти дарс тайёр кардан худат танҳо дарс тайёр мекунӣ ё ки падару модарат нишон медиҳанд? خودم درس تیار میگیرم و مادر پدر رو کمش رو چند کار بابا زودتر میتونم و носир носиров зодаи бадахшон буда 49 сол дорад ва мегӯяд ҳамагӣ то синфи 3 таҳсил кардааст. ӯ зиндагиашро бо музадӯзӣ пеш мебарад. ҳамсараш бошад меҳри туганова 48 сол дошта дузанда мебошад. хонум меҳри зодаи намангони ӯзбакистон буда мегӯяд 2 бародар ва як хоҳари дигараш ҳам ношунаво ҳаст. меҳри туганова бо ишора мегӯяд ҳарчанд талоши зиёд кард ки дар ӯзбакистон таҳсил кунад, аммо муваффақ нашуданд. ин аст ки барои бесавод намонданаш меҳри баъди аз ҳам пошидани шӯравӣ ба тоҷикистон меояд. дар шаҳри душанбе таҳсил карда корашро низ дар ин ҷо идома медиҳад. дар ҳамин хобгоҳ вохӯрдаем мега якумара ки дар назар нагирифт гуфтехмон тоҷико хостум бо аки ба ӯ шинос шавам. чанд бор гуфтум чӣ кунем предложение кардум, вай нигоҳ накард. ҳаракат кардум ки вай мара нигоҳ кунад. чанд бор шароб нӯшидум. пеши ҳаму хонаш рафтум, гуфтум ки мара чӣ кунам. идид ки ман мастам, мара нигоҳ накард. ҳамаи ҳаму хобгоҳ одамош мехостанд ки мо якҷоя шавем. мо аки маҳқул шудем дар якдигаримон ва хавоқ наандохт. моҳи майи соли 1996 бошад бори аввал бо шавҳараш носир рӯбарӯ мешавад. танҳо барои гирифтани иҷозаи волидонаш барои издивоҷ бо носир бо ҳамроҳии ӯ ба намангон мераванду баъди арӯси дигар ба ӯзбакистон барнамегардад. ту мада маҳқули гуфтай майлеш гуфтай бира дига духтарро нигоҳ кун. гуфтай не ман тура нағз дидам, ман тура мехом қатъи ҷаҷия будан. ман рафтум пеши падар модарам, гуфтум ки як бачае пишт ман. гуфтай кияй? худаш ту худат вай нағз мебинӣ? гуфтай падар модар меҳрӣ. гуфтай ҳо мада маҳқулай хушрӯай хароба кай. мада маҳқул шудага ото чон гуфт майлеш файродаш ки фотиҳа кадан. гуфтай ман пул надорум, зурум намераса. 33 сола шудум. ба занг зурум намераса. гуфт гирья кард. ба отаи меҳрӣ гуфта ки хай майлеш ман айшоти худам хай шуморо ҷаҷа мекунам. ба арӯс шудем, мега никоҳ кардем. ман хирсанд шудам, хандидам. ба гуфт чӣ гапайт? ман туда маҳқул будам. ба гуфта ки ҳо як
چند سال میگه زد کردم ولادو نشنم نه تردیدم مادم خوشی گرفتم ناصر و مهری میگویند آنها نیز مثل تمام کودکان در دل آرزو میپروردند. ناصر میگوید اگر نقص ناشنوایی نمیداشت حتما آدم نظامی میشد و برای وطن تمام عمر خدمت میکرد. مهری نیز میگوید اگر خداوند به وی شانس میداد طبیب میشد. ناصر روی 49 ساله که زندگیش را با موزدوزی پیش میبرد تنها یک آرزو دارد تا فرزند یگانش خوانده شخص نظامی شود.